салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз ман мехостам барои шумо маҳсулотҳои навинкаи ширкати Faberlic нишон диҳам ки бениҳоят сифати баланд доранд ва барои он ки ин маҳсулотҳоро шумо хоҳед ки дастрас намоед ва ҳангоми харидорӣ кардан 20% таҳфиф гиред, ман ҳатман номерои WhatsApp дар болои видео мемонам. Метавонед ки муроҷиат кунед, мо барои шумо барои харидории ин маҳсулотҳои олӣ кӯмак мекунем. биёед дӯстони азиз, каме маълумот метиҳам барои шумо дар бораи ана ҳамин маҳсулотҳо. Бинед, аввал сар мекунем аз дезодорант антиперспирант. Дезодорантош дӯстони азиз собуни ҳастанд, запхшон бениҳоят олӣ аст, ҳам занона дорад, ҳам мардона дорад ва шумо метавонед ки ба нархи дастрас инҳоро харидорӣ кунед. Ва боз як хубии дигараш дар чи аст ки бӯи баланди хуб дорад. Яъне ҳангоме ки масалан шумо мехоҳед ки дезодорант гиред ки запхш хуб монад, ин ана ҳамон интихоби шумо аст. плюс ин дӯстони азиз боз як хубии дигар дорад ки барои шумо ин эмин нигаҳ медорад то 48 соат, яъне то 2 рӯз. Бениҳоят эффекти калон дорад. Ва боз дӯстони азиз, ина ин хел зубная пастаи навинка ширкати Faberlic баровардааст ки бениҳоят барои ман писанд омад. Бинед, якташ алтайский прополис аст. Ин барои дандонҳоро солим нигоҳ доштан ва яктаи дига аст двойной калсий барои дандонҳоро бақувват кардан. шумо низ метавонед ки ин маҳсулотҳоро дӯстони азиз дастрас намоед. плюси ин боз як намуди дигар шампун баромадааст, консентрирований шампун 200%, яъне ҳаҷми камаш эффекти зиёд медиҳад. камака гирифта шумо истифода мебаред, бениҳоят хафи калон мекунад. Ва омадем ба хулосаи кор, ба ана ҳамин навинкаҳои олӣ. се ранге ки шумо дида истодаед, мехоҳам барои шумо бисёртар дар бораи ҳамин маҳсулотҳо гап занам. бинед дӯстони азиз, инҳо парфюм барои стирка ҳастанд, яъне хушбӯйкунанда барои либосҳои мову шумо. бинед дӯстони азиз, ин маҳсулотҳо нархшон қиматай на самом деле, лекин сифаташда гап нестай. где-то таи 60-70 сомон ҳамин хелаи нархуш, лекин чӣ хубиё дорад. Бинед, ҳамин як маҳсулоташ 200 грамм аст. барои 20 бор либосшӯӣ пешбинӣ шудааст, яъне ҳар як бори либосшӯитонда шумо 10 грамми медозед. и хубиш дар чи аст ки бинед, то 12 ҳафтара, яъне то 3 моҳа вақте ки шумо як бор ба ҳамин либос мешӯед, запхи ҳамин маҳсулот дар либосҳои шумо мемонаду меистад. бахшиш барои ин садои нолозим аз болои мо римон кардистам барои ҳамин қа. бинед, се намуд ҳамин хел запхҳои олӣ дорад дӯстони азиз. ҳаминоша барои шумо нишон дода истодам. запхи гулӣ аст, баъд ина ин намуд аст, энергия, ва баъд бо ина ин намуд аст. ва шуморо метавонед ки ин маҳсулотро гирифта истифода баред. сифати бениҳоят калон доранд ва агар шумо хоҳед ки боз зиёдтарак аз маҳсулотҳои навинка хабардор шавед, шумо метавонед ки каталоги Faberlic тамошо кунед, мешавад ҳам онлайн тамошо кунед, мешавад ҳам аз пеш дастрас кунед. чӣ хел дастрас кардан дар кор, рақамҳоро мемонам, метавонед ки нависед. ба ҳаматон муваффақият, бурдборӣ, баракати кор хоҳон ҳастам. саломату сарбаланд бошед.